خماری تو میگیرم به وفامه پاراکریشم بیا بیا ناوی کمسی Азия Records. Масти мара ба пасти овардане ки пеши тune мара ба ту бегонатар кардане ки хеши туне ишқи ту мара накард хушбахти давр замон рӯбарӯ ба сад гуноҳ дари ҳаёти дуру замон рӯзе қатима ту ошти кунӣ ма ош мекунам чанд қасухтум даи чанд рӯз сирома фош мекунам мереза ашки шодӣ ба диданат мерава ҳушм ба ҳуш миём ба номи ишқи ту магов мекушам шӯхӣ нафаҳм ҳар сухане ки ай дил биромад ҷидо кардат намеша ай хамират қил биромад рехтани ашки беҳуда то кай мекунад давом ай ду чашми ошиқи ту дарёи нил биромад ки ҷое боши биё дубора сунам сафар ки маҷнунам сарто ба по мара девонатар ки гарчи кишти орзуҳома ба гузашта салавот зинда мешаванд орзуҳом ҳамаги як назар ки ҷое боши мара мешнавӣ медону мидох ки ҷое будам ёди ту қатъин буде беинсоф печида сарто ба пои ма ғаму дарди дурӣ ки ҷое боши бидон ма хонду миша маҷбурӣ ки ҷое боши мара мешнавӣ медону мидох ки ҷое будам ёди ту қатъин буде беинсоф печида сарто ба пои ма ғаму дарди дурӣ ки ҷое боши бидон ма хонду миша маҷбурӣ ки ту фаҳми фосила намонд байни мои қасол ту бехабари не ки меёрад дардота шамол хумори ту мегирам бевафо мепаракриша ки дили саркаш чи ба ту бахши дастиша рафтани бехудо ҳофизи ба ҷони ма бало дига хел буда вало баъди ту дига асало дига чишидам ало пешим да қатор ба кало нафаҳмидам ки табобат надорани касало ки ҷое боши ишқи ма ишқи ту монда нарафт гарчанде намондай ма ягон хотира да шкафт то чанде хидма қафо кашидум ғамат ҳуҷум кард ки ҷое боши биё ки ҳаёт маъноша гум кард ки ҷое боши мара мешнавӣ медону мидоф ки ҷое будам ёди ту қатъин буде беинсоф биё ки ма исбот кунам зада ишқ ма ба сина ки ман наёфтум ба вируси ишқи ту ваксина ки ҷое боши мара мешнавӣ медону мидоф ки ҷое будам ёди ту қатъин буде беинсоф печида сарто ба пои ма ғаму дарди дурӣ ки ҷое боши бидон ма хонду миша маҷбурӣ ки ҷое боши мара мешнавӣ медону мидоф ки ҷое будам ёди ту қатъин буде беинсоф печида сарто ба пои ма ғаму дарди дурӣ ки ҷое боши бидон ма хонду миша маҷбурӣ